انتخاب درست بارگاه علم و معرفت کفیل آینده نیک و سعادت. انتخاب من دانشگاه ملی تاجیکستان. салом бинандагони гиромӣ, инак барномаи навбатиро доир ба муаррифии ихтисосу факултетҳои донишгоҳи миллии тоҷикистон идома медиҳем. дар суҳбати навбатии мо иштирок доранд декани факултети фалсафа номзади илмҳои сиёсӣ доцент хоҷамурод сафарилизода. факултети фалсафаи донишгоҳи миллии тоҷикистон зода ва фарзанди замони истиқлоли тоҷикистон аст. дар ин факултет аз рӯи ихтисосҳои гуногуни ҷамъиятшиносӣ, сиёсатшиносӣ, психология, кори иҷтимоӣ ва монанди ин мутахассисон тайёр карда мешаванд. факултет чӣ гуна заминаҳо дорад, кадом ихтисосҳо, кадом кафедраҳо фаъолият доранд, бо кадом муассисаву корхонаҳо факултети фалсафаи донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамкорӣ дорад. ин аст мавзӯи суҳбати имрӯзии мо бо муаллими муҳтарам. нахуст ман шуморо хайрамақдам мегӯям ба студияи телевизиониямон. нахуст мехостам шумо дар бораи ихтисосҳои факултети фалсафаи донишгоҳи миллии тоҷикистон як маълумоти мухтасар медодед. саломат бошед. ташаккури бисёр. хуб, дуруст қайд кардед ки факултети фалсафа факултети даврони истиқлолият аст ва меваи истиқлолият соҳиби истиқлолии кишвар аст, чун соли 2003 таъсис ёфтааст ва яке аз факултетҳои ҷавони донишгоҳ маҳсуб меёбад. аммо ба ҷавонии худ нигоҳ накарда, факултети фалсафа яке аз факултетҳои хеле ҳам қавӣ, хеле ҳам пешрафта ва ҳатто яке аз факултетҳои гӯем ки нодир дар ҷумҳурӣ мебошад. ман бояд қайд кунам, бояд гӯям ки дар ягон донишгоҳи мамлакат факултаи фалсафа вуҷуд надорад. ин ягона факулта аст ки дар заминаи донишгоҳи миллии тоҷикистон амал мекунад. ва чун шумо дар бораи ихтисосҳои факултет суҳбат кардед, воқеан ҳам шунаванда дар навбати аввал вақте мешунавад факултети фалсафа фикр мекунад ки дар ин факулта фақат файласуф омода мекунанд ва ихтисосҳои фалсафа дорад. дар маҷмӯъ агар гирем, ин факултет, ҳамаи ихтисосҳои факултет бештар ҷанбаи идеологӣ доранд. чун шумо нағз медонед ва бинандаҳоу шунавандаҳо ҳам нағз медонанд ки ҳеҷ як давлат бе идеология вуҷуд дошта наметавонад. ва идеология унсури муҳимтарини пояи давлатдорӣ ва ё ки як унсури муҳими низоми давлатдориро ташкил мекунад. дар ҷаҳон чӣ қадар давлате ки бошад, тасаввур кунед ҳамин қадар идеология ҳаст, чун давлат бе идеология наметавонад. ҷумҳурии тоҷикистон ҳам идеологияи худаша дорад. идеология як барномаи сиёсии миллат аст, барномаи сиёсии мамлакат аст ки барои оянда моро раҳнамун мекунад ва умуман низоми давлатдории моро мазмун мебахшад. аз ҳамин нуқтаи назар факултети фалсафа бо ихтисосҳои худаш барои пешбурди фаъолияти идеологии давлат ва мақомоти ҳокимияти давлатӣ мутахассис омода мекунад. яъне факултет аст ки мафкура месозад. бале, факултети мафкурасоз аст. дуруст, мафкурасозони ҷомеа аз ҳамин ҷа тарбият мегиранд, дар ҳамин ҷа омода мешаванд ва ба соҳаҳои гуногун ва бахусус дар низоми идоракунии давлатӣ, дар ниҳодҳои давлатӣ рафта фардо кору фаъолият мекунанд. инак ман мехоҳам дар навбати аввал дар бораи ихтисосҳое ки дар факултет айни замон амал мекунад камтар суҳбат кунам. хуб, айни замон дар факултети фалсафа 7 ихтисос арзи ҳастӣ дорад. аз рӯи 7 ихтисос мутахассис омода карда мешавад барои ҷомеаи кишвар, барои ҷумҳурии тоҷикистон ва албатта барои кишварҳои хориҷӣ ҳам агар ки зарурат пайдо шавад, талабот бошад, муроҷиат кунанд, омода мекунанд, чун ҳамаи стандартҳои давлатӣ аз ҷумла стандартҳои раванди таълиму раванди омода кардани кадрҳо пурра бо дар назардошти стандартҳои байналмилалӣ роҳандозӣ шуданд, таҳия шуданд. албатта хуб, ин 7 ихтисос кадомҳоянд? якум ихтисоси сиёсат ва идораи давлатӣ дорем. дуюм ихтисоси менеҷменти сиёсӣ дорем. ҳардуи инҳо пурра гӯем ки сиёсатшинос омода мекунанд, хато намекунем.
баъдан ихтисоси фалсафа дорем. ихтисоси чорумамон ихтисоси социология аст, ҷомеашинос мешавад. ихтисоси панҷумамон ихтисоси психология аст, яъне равоншинос мешавад. ихтисоси шашумамон диншиносӣ аст. ихтисоси ҳафтумамон кори иҷтимоӣ аст, корманди иҷтимоӣ мешавад. бубинед ҳамаи ихтисосҳои хеле нодир ҳастанд. бале ва ҳамин ин ихтисосҳо қаблан то истиқлолият набуданд, вуҷуд надоштанд. мо тайёр намекардем аз Бале, ин бале, ихтисосҳо мутахассис тайёр намекардем. ягон мо ба донишгоҳи марказии собиқ шӯравӣ шумо мефиристодем. масъалаи хеле хубро бардоштед. яъне гуфтед ки ино вуҷуд надоштанд. сабаб дошт. дар замони шӯравӣ идеологияи мавҷудаи он давра, он илмҳоеро ки, он равияҳои илмиеро ки, он касбҳоеро ки барои бедор кардани ҳисси миллӣ, худшиносии миллӣ, барои бедор кардани шуури сиёсии ҷомеа мусоидат мекард, мамнӯъ эълон карда буданд. иҷозат намедоданд ки инҳо бошанд. яъне бо шарофати истиқлолият мо тавонистем ки дар дохили кишвар на танҳо ин илмҳоро эҳьё кунем, таъсис диҳем, рушди ин илмҳоро таъмин кунем, балки ба омода кардани ҳамин мутахассисҳо аллакай чикор кардем, оғоз кардем. ва худи сиёсатшиносӣ, илмҳои сиёсӣ илми мамнӯъ буд дар замони шӯравӣ. фалсафа ҳам қисман ва хусусияти марксистӣ дошт. яъне дар он шакле ки имрӯз меомӯзанду таълим мегиранду кадр омода мешавад, дар ин шакл вуҷуд надошт. хоб худи социология ҳам масалан диншиносӣ умуман вуҷуд надошт. ба ҳамин хотир гуфтан мумкин аст ки ихтисосҳо худашон ҳам маҳсули чи ҳастанд, даврони истиқлолият ҳастанд. акнун ман якчанд сухан мехоҳам дар мавриди ихтисосҳо гуфта гузарам. яъне мехоҳам ҳамин ихтисосҳоро каме муфассал не мухтасарам ки бошад шартиам, то ки хоҳишмандоне ки мехоҳанд дар факултети фалсафа аз рӯи ихтисосҳое ки вуҷуд дорад таҳсил намоянд, донанд ки фардо ба ҳайси кӣ кору фаъолият мекунанд. ва бибинед ду ихтисосе ки дар аввал номбар кардам, сиёсат ва идораи давлатӣ ва менеҷменти сиёсӣ, ино дар маҷмӯъ сиёсатшинос мешаванд. аммо якчанд самтҳои хоссаи фаъолияте доранд ки аз рӯи барнома ва нақшаи таълимӣ ба ҳамон навъи фаъолият нигаронида шудааст касбияти инҳо. якум ино метавонанд таҳлилгари сиёсӣ бошанд, таҳлилгари равандҳои иҷтимоии сиёсӣ бошанд. ино метавонанд фардо ба сифати машваратчӯи сиёсӣ дар ниҳодҳои давлатӣ кору фаъолият кунанд. ино метавонанд бисёр роҳбарони хуб шаванд, чун ҳар ҷое ки идоракунӣ аст, он ҷо бе илми сиёсӣ ҳеҷ муваффақияте ба даст намеояд, чун сиёсатшинос пеш аз ҳама мутахассиси соҳаи идоракунӣ аст ва ба мисли сиёсатшиносон идоракуниро, қонуниятҳои идоракуниро дигар илмҳо наметавонанд ки шарҳ диҳанд, тафсир кунанд ё ки дар сатҳи зарурӣ таҳлилу баррасӣ намоянд. гузашта аз ин Тоҷикистон ҷомеаи демократӣ аст. ҷомеаи демократӣ аст ва яке аз унсурҳои муҳимтарини ҳаёти сиёсии кишварро баргузор шудани маъракаҳои интихоботӣ ташкил мекунанд. интихоботҳои парлумонӣ асту, интихоботҳои президентӣ асту. баъдан ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати демократӣ аз рӯи таҷзияи ҳокимияти давлатӣ ба се шоха тақсим мешавад. ҳокимияти иҷроия асту, қонунгузор асту, судӣ асту. манавин сиёсатшиносои мо дар кумитаҳои парлумон метавонанд ки фаъолият намоянд, дар мақомотҳои ҳокимияти маҳаллӣ метавонанд фаъолият намоянд. умуман дар қариб ҳамаи ниҳодҳои давлатӣ ки фаъолияти онҳо хусусияти идеологӣ доранд, хусусияти сиёсӣ доранд, метавонанд чикор кунанд, рафта кору фаъолият кунанд. ҳамчунин дар созмонҳои ҷамъиятӣ метавонанд фаъолият кунанд, аъзоби сиёсӣ. албатта дар ташкилотҳои ҷамъиятӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ҳам фаъолият мекунанд. лекин аз ҳама муҳим ин аст ки ҳамин шунавандаи мо, бинандаи мо, хоҳишмандоне ки дар факултети мо мехоҳанд таҳсил кунанд, бояд донанд ки дар кишварҳои ғарбӣ, дар кишварҳои тараққикардаи ғарбӣ як мафҳуме ҳаст бо номи public administration, бо як мафҳуми дигаре ҳаст бо номи public relations. Public administration ҳамин идоракунии давлатӣ аст, идоракунии давлатӣ аст, аммо public relations, робита бо ҷомеа, ин аслан кори идеологӣ аст. яъне як доираи муайяни мутахассисоне лозим ҳастанд ки инҳоро шореҳи сиёсӣ меноманд. инҳо бояд
робитаи байни ҷомеаи шаҳрвандӣ ва давлати ҳукуматро таъмин кунанд. бале. Инҳо бояд сиёсати пешгирифтаи давлат, сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат, сиёсати пешгирифтаи ҳукуматро ба оммаи мардум шарҳ диҳанд. Бале. Ва бинед мисол ҳуқуқшиносо як навъи фаъолият доранд, тафсири қонунҳо. бале. қонунро қабул мекунанд дар парлумон, ҳуқуқшиносо ин ва ё он қонунро барои мардум тафсир мекунанд, то ки фаҳмиданаш осон шавад. Ва сиёсатшиносон, ҷомеашиносон дар маҷмӯъ ва онҳое ки дар самти фаъолияти идеологӣ фардо кор кардан мехоҳанд, инҳо ҳам шореҳони сиёсати давлату ҳукумат ҳастанд. Ба як навъе сиёсати давлатро тафсир мекунанд, қонунҳои давлатро, консепсияву барномаву стратегияҳои давлатиро тафсир мекунанд, қарорҳои сиёсиеро ки қабул мешавад тафсир мекунанд ва ба ҳамин тариқа ҷомеаро бо давлат пайванд месозанд. Аз ҳамин ҷо сарчашма мегирад мафҳуми робита бо ҷомеа, public relations. имрӯз қариб аксари корхонаҳо, муассисаҳои калон ва вазоратҳо як шӯъба ё раёсати робита бо ҷомеа доранд. Бале, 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 доранд. Ки ташкили робита байни ниҳоди мазкур бо ҳамчунин ниҳодҳои дигари ҷамъиятӣ, васоити ахбори оммара дар бар чаро чунин аст? Савол агар пайдо шавад, давлат бе идеология ва кори идеологӣ, фаъолияти идеологӣ наметавонад ки пояҳои худашро мустаҳкам кунад, барномаҳои худашро дар амал татбиқ кунад. Қарорҳои сиёсие ки қабул мешавад, барномаҳое ки қабул мешавад, бояд ки аз ҷониби мардум эътироф шаванд. Мардумам замоне қарорҳои сиёсиро эътироф мекунанд ки агар ба моҳияти онҳо сарфаҳм раванд. Ана мутахассисоне ки мо омода мекунем дар дораи ихтисоси сиёсат ва идораи давлатӣ, менеҷменти сиёсӣ, ҳатто социология, фалсафа, диншиносӣ, инҳо ҳам метавонанд ин корҳоро анҷом диҳанд ва инҳо шарҳ медиҳанд, тафсир мекунанд, ба мардум мефаҳмонанд ва гӯем ки инҳо мутахассисоне ҳастанд ки суботи сиёсиро таъмин мекунанд, эътимоди мардумро ба ояндаи дурахшон зиёд мекунанд. Ҳатто гуфтан мумкин аст ки инҳо артише ҳастанд ки дар муқобили ифротгароию тунгароӣ мубориза мебаранду пояҳои давлатдориро мустаҳкам мекунанд. Хато намекунем. Бисёр як мутахассисоне омода мешаванд ки донишу ҷаҳонбинии васеъ доранд. инҳо бояд аз қишрҳои дигари ҷомеа ҷаҳонбинии васеътар дошта бошанд. Ба ҳамин хотир дар факулта ҳам бубинед, мо аз 96 устоде ки айни замон дорем, ҳайати профессорони устодони факулта, бештар аз 60 нафарашон дараҷаҳои илмӣ ва унвонҳои илмӣ доранд. чӣ гуна ки пештар ҳам гуфтам ки ҳарчанде ки факултаи ҷавон бошад, аммо хеле муваффақ аст, хеле пешрафта аст, хеле қавӣ аст. мо тасаввур кунед, зиёда аз 66% устодони факулта дараҷаи илмӣ доранд, унвони илмӣ доранд. Ин маънои онро дорад ки касе ки дар факултати мо таҳсил мекунад аз рӯи ин ва ё он ихтисосе ки пештар номбар карда шуд, ба инҳо қариб ки аз нисф зиёд устодони унвондору дараҷаи илмидор дарс медиҳанд. баъдан қариб ки 70% фанҳои таълимие ки тибқи нақшаҳои таълимӣ ба шогирдону ба донишҷӯён таълим дода мешавад, китобҳои дарсӣ, воситаҳои таълимӣ доранд. аз ҳама муҳимаш ин аст, яъне ки агар раванди таълим, раванди дарс бо маводи таълимӣ таъмин набошад, қариб ки 70-80% мақсади дарс амалӣ намешавад. ин чизро мо пайгирӣ карда истодем ки дар оянда боз ҳам хубтару беҳтар шавад, яъне ки ҳамон чанд дарсади дигаре ки фанҳое ки китоби дарсӣ надоранд, инҳо ҳам корбарӣ шуда истодаанд, ба наздикӣ ҳеҷ набошад, баъди 1 сол 2 сол инҳо ҳам соҳиби китобҳои дарсӣ мешаванд, ки ин пурра муваффақияти бениҳоят калон аст дар самти беҳтар кардани сифати таълим. баъдан дар факулта як чанд ихтисосҳои дигаре дорем ки беҳад ихтисосҳои хуб ҳастанд. дар баробари сиёсат ва идораи давлатӣ, менеҷменти сиёсӣ, фалсафае ки номбар карданд ки бештар ҷанбаи идеологӣ доранд, мо дорем ихтисоси психология, равоншиносӣ. як ҳолатро мехоҳам махсус таъкид кунам. ҳамин сол то сол бо дар назардошти рушди кишвар, бо дар назардошти тағйир ёфтани мафкураи мардум, психология ҳамчун касб дар ҷомеа харидори хеле зиёд пайдо мекунад. имрӯз агар савол пайдо шавад ки агар касе ки психолог мешавад, ихтисоси психологияро хад мекунад, дар куҷо кор мекунад, дар ҳама ҷо
бубинед дар мо вақте ки одам камтар ҳолаташ нохуб мешавад назди табиб меравад табиб ӯро мегӯяд ки ҳеҷ ҷои шумо бемор нест намедонам куҷои шумо бемор аст аммо инсон худашро баъд ҳис мекунад меравад назди мулло ё ки назди ягон табиби халқӣ бо тумору бо таштову бо кимчи мехоҳад худашро табобат кунад аммо дар ҷомеаҳои мутамаддин бархурд каме дигар аст рафтори инсонҳо каме дигар аст онҳо мераванд назди равоншинос равоншинос ба онҳо тавсияҳои равонӣ медиҳанд ва агар ки дуруст нашудан баъдан назди табиб мераванд қариб ки ҳамаи оилаҳо равоншинос доранд дар марказҳои махсуси равоншиносӣ ё ин ки психиатрия ҳастанд марказҳои машваратхонаҳои психология ҳастанд ки оилаҳо чӣ кор мекунанд аз он ҷо равоншиноси оилавӣ барои худашон мегиранд қариб ҳафтае нест ки барои ҳалли мушкилиҳои оилавии худашон аз ёнҳо нараванд имрӯз аллакай дар кишвари мо ҳам ин анъана омад ворид шуд ва мардуми мо ҳам хушбахтона дарк карда истодаанд ки барои ҳалли проблемаҳои гуногуне ки дар байни инсонҳо ба вуҷуд меояд дар муоширати онҳо дар робитаи онҳо дар касбияти онҳо дар рафтори онҳо тавассути машваратҳои психологӣ ҳалли онҳо имконпазир аст ба ҳамин хотир имрӯз қариб ки дар ҳамаи корхонаҳо дар муассисаҳои таълимӣ дар корхонаҳои истеҳсолӣ дар идораҳои давлатӣ дар куҷое ки кору фаъолият аст коллективи меҳнатӣ аст дар он ҷо аллакай равоншинос лозим аст чун онҳо бо стрессҳои гуногун бо мушкилиҳои гуногуни муоширатӣ аз ҳамин хотир бибинед ҳамин касе ки психолог мехонад хат мекунад фардо беҷои кор намемонад ҳамин бозори меҳнати равоншиносон ин қадар фарох аст ки худи ҳамин равоншиносон худашон мегӯянд ки иқрор мекунанд ки дар тоҷикистон илми психология ва касби психология замини корношуда аст яъне замине аст ки дар интизори соҳиби худаш аст ки ва як коркар кунанду ҳосилаша бардорам бале ба ҳамин хотир инам бисёр ихтисоси хуб аст ман масалан тавсия мекунам ки агар ҷавондухтарон бисёр дар ин ҷо таҳсил кунанд бениҳоят хуб аст чунки ин касби занона ҳам ҳаст бисёр таргиб албатта ин касбу ба мардонаву занона бояд ҷудо накунем лекин барои ҷавондухтарон хеле мувофиқ аст аммо мардҳо ҳам бояд ки равоншинос бошанд мардҳо ҳам бояд ки бошанд ман барои чи ин гапа гуфта истодаам барои он гуфта истодаам ки дар ҷомеаи мо бисёртар аз мардҳо дида занҳо бештар назди табибу фолгину дар ин ҳолат беҳтараш ба равоншиносе ки боно аст агар ки бонуон бештар равоншинос шаванд ба ҳамон мушкилиҳои мардум расидагӣ мекунанду ҳамин хурофотпарастиву ҷаҳолату ҳамин чизо аз ҷомеаи мо чӣ мешавад аз байн меравад коҳиш меёбад сатҳи онҳо хоб баъдан ихтисоси диншиносӣ дорем мардум фикр мекунанд ки мушоҳидаҳои мо аки нишон медиҳад мардум фикр мекунанд ки ҳамин касе ки диншинос шавад мулло мешавад ин тавр нест бубинед дар ҷаҳони мутамаддин бисёр диншиносоне ҳастанд ки масъалаҳои диниро хеле хуб таҳлил мекунанд ва вақте ки ба касбияти онҳо назар меафканем ё ин ки ба донишгоҳу донишкадаи таҳсилкардаи онҳо назар мекунем онҳо аслан риштаҳои диншиносии ин ва ё он донишгоҳҳои бонуфуза хатм карданд ва диншинос ҳам нафаре ҳаст ки дар бораи динҳои ҷаҳонӣ маълумот дорад медонад ки дини ислом чи аст дини масеҳӣ чи аст дини будоӣ чи аст дини масалан яҳудӣ чи аст инаш чи аст дар бораи даҳҳо динҳо маълумоти муфассал пайдо мекунад яъне таъриху фарҳанги гуногунро меомӯзад бале инҳо мутахассисоне мешаванд ки фардо на танҳо дар ҷомеа таҳаммулпазирира тарғибу ташвиқ мекунанд дар байни онҳое ки эътиқодманд ҳастанд балки дар таъмини амнияти маънавӣ ва амнияти динию мазҳабии кишвар чӣ кор мекунанд метавонанд саҳмгузорӣ кунанд ина имрӯз бибинед дар мулоқоти пешвои миллат ки рӯзи 9 марти соли ҷорӣ баргузор гардид ҳамин масъалаи нишон додани хислатҳои ақлгароӣ ва таҳаммулпазирии мазҳаби ҳанафия ҳатто сарвари давлат тавсия карданд ба рӯҳониён ки ина дар байни мардум таблиғ кунед ташвиқ кунед то ки фаҳманд ки ҳамин мазҳаби ҳанафия аз дигар мазҳабҳо чӣ фарқ дорад бахусус аз ҳамин равияҳои ифротгароиву тунгароӣ аз ҳамин чӣ фарқ дорад ҳамин функсияро диншиносо хеле хуб иҷро мекунанд ҳамин функсия инам унсури муҳими идеологӣ аст мафкурасозӣ аст бибинед имрӯз ба афкори ҷамъиятӣ чӣ қадар ҳуҷумҳои иттилоотӣ чӣ қадар ҳуҷумҳои фарҳангӣ мазҳабӣ сурат гирифта истодааст чӣ қадар ҷавонони мо
ба доми фирефта шуда ифротгароҳо истоданд. тунгароҳо афтида Бале, чӣ қадар қурбони онҳо қурбони ҳамин мувофиқ. ифротгароҳо шуданд. Ба ҳамин хотир ҳамин ихтисоси диншиносӣ ва диншиносон дар инҷа хеле муҳим ҳастанд ва ҳамин гуна мутахассисон дар факултети мо омода карда мешаванд. Баъдан як ихтисоси дигаре ҳаст бо номи кори иҷтимоӣ ё корманди иҷтимоӣ ки инам хеле ихтисоси хуб аст ва бояд гӯям ки ин ихтисос ҳам дар факултети фалсафа бисёр ихтисоси чи аст ягона аст. Дар дигар донишгоҳҳо донишкадаҳо ин гуна ихтисос вуҷуд надоранд. Барои чӣ? Барои оне ки ихтисоси нав аст. худи дар кишварҳои хориҷӣ ҳам ихтисоси нав аст. Дар Тоҷикистон ҳам ихтисоси нав аст. Тахминан 12 сол пеш ё 13 сол пеш буд ҳамин ихтисос таъсис дода шуд ва имрӯз хеле хоҳишмандои зиёдам дорад. Ако бубинед мисол дар ҳар як ҷомеа якчанд соҳаҳои чи аст калон аст. ё соҳаи сиёсат аст, соҳаи иқтисод аст, соҳаи иҷтимоиёт аст, фарҳанг аст. онҳое ки дар ихтисоси кори иҷтимоӣ мехонанд, таҳсил мекунанд, инҳо фардо дар соҳаҳои иҷтимоӣ бештар кор мекунанд, дар соҳаҳои ҳифзи иҷтимоӣ, дар вазорату кумитаву идораҳое ки ба масъалаҳои ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ сар кор мегиранд, иштирок мекунанд. Ва албатта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки кишвари тоза истиқлол асту мо барои сохтани як ҷомеаи мутамаддин, демократии дунявӣ камарбастаему ба пеш қадам монда истодем, дар оянда тағйиротҳои зиёди иҷтимоӣ мешавад. Дар сохтори иҷтимоии ҷомеа тағйиротҳои зиёд мешавад ва зарурат ба ҳамин гуна мутахассисон хеле бештар мешавад. Талаботи ҷомеа, худи ҳамин сохтори иҷтимоии ҷомеа тақозои кормандони ҳирфаӣ ё кормандони касбии соҳаи иҷтимоиётро мекунад. Ана акнун бубинед мисол кор бо оилаҳои осебпазир, кор бо камбизоатон, кор бо бекорон, кор бо офатзадагони офатҳои табиӣ, маъюбон, дигар. Албатта шояд фикр кунанд ки одамон ки инҳо худашон рафта ба онҳо кӯмак мекунанд, пас маблағ куҷо меояд, кӣ маблағ метиҳад? Дар кишварҳои мутамаддин фондҳои гуногуне аст. Фондҳои гуногуне аст ки тақсими ҳамин фондҳо пурра дар ихтиёри кормандони иҷтимоӣ гузошта мешавад. онҳо аз рӯи методу усулу роҳу таҷрибаҳои пешрафта ва барои таъмини адолати иҷтимоӣ пайваста ба пешбурди ҳамин навъи фаъолият машғул ҳастанд. аз ҳамин хотир манам боварии комил дорам ки дар оянда дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз ҷониби соҳибкорони муваффақи кишвар, аз ҷониби фарзандоне ки ба хайру садақа машғул ҳастанд, пайваста фондҳое кушода мешавад ки ин фондҳо барои кӯмак расонидан ба қишрҳои осебпазир чӣ мешавад ва дар заминаи ҳамин гуна фондҳо ниҳодҳои гуногун, ташкилотҳои гуногуне сохта мешаванд ки инҳоро идора кардан дар кор аст, инҳоро пеш бурдан дар кор аст, рушди инҳоро таъмин кардан дар кор. Албатта ин яке аз сабабҳои набудани ҳамин гуна ниҳодҳо имрӯз дар сохтори иҷтимоии кишварам набудани мутахассисони соҳаи корманди иҷтимоӣ аст. Барои ҳамин ако минбаъд рушди соҳаи иҷтимоӣ ва ташаккули сохтори иҷтимоии ҷомеа низ аз мутахассисони ҳамин соҳа аз кормандони иҷтимоӣ вобаста аст. дигар ягон муассисаи таҳсилоти олӣ чунин мутахассис тайёр кардан намешавад. Ин бисёр хуб аст. Аммо ман мехостам ба як масъалаи дигар рӯшанӣ андозем ки анамин мутахассисон аз рӯи 7 ихтисос тайёр карда мешаванд. оё факултет ба берун аз донишгоҳ робитаҳое дорад ки донишҳои назариявӣ дар амал татбиқ карда шаванд, яъне ҷои таҷрибаомӯзии донишҷӯён чӣ гуна аст, заминаҳои он чӣ гуна ҳастанд ва дар факултет чӣ гуна имкониятҳо барои дар сатҳи баланд тайёр кардани кадрҳо ғайр аз кадрҳои илмию омӯзгорӣ боз чӣ имкониятҳо мавҷуд аст? бубинед факултети фалсафа албатта дар доираи ҳамкориҳои донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо пеш аз ҳама ниҳодҳои давлатӣ ҳамкорӣ мекунад. Бо институти фалсафа, сиёсатшиносӣ ва ҳуқуқи академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. чун сиёсатшиносони мо, файласуфони мо метавонанд таҷрибаомӯзиҳои худашонро, таҷрибаомӯзиҳои истеҳсолии худашонро рафта дар он ҷо гузаронанд. бо маркази таҳқиқоти стратегии назди президентии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкорӣ мекунад. донишҷӯёни мо таҷрибаомӯзии истеҳсолии худашонро дар он ҷо мегузаронанд. ғайр аз ин бо тамоми дигар мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ, маркази диншиносия мераванд. Бале, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, мақомотҳои маҳаллӣ
дар назар дорам, хеле зиёд мераванд. Инҷа як ҳолат аст ки бачаҳое ки дар факултети мо дохил мешаванд, онҳо аксаран аз ноҳияҳои гуногуни мамлакат ҳастанд ва вақте ки инҳо ба таҷрибаомӯзӣ истеҳсолӣ мебароянд, инҳо метавонанд дар ҳамун ноҳияи худашон, дар ҳамун шаҳри худашон, дар ҳокимиятҳои маҳаллӣ, ҳамун шаҳр ноҳияи худашон таҷрибаомӯзӣ гузаронанд ва ин ҳам дар доираи ҳамин ҳамкориҳои донишгоҳи миллӣ бо ҳамон мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ сурат мегиранд. Дар мақомотҳои марказӣ баъдан дар кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон гузаронида мешавад. Ҳам кумитаи марказӣ ва ҳам кумитаҳои ноҳиявӣ мераванд бачаҳои мо таҷриба омӯзид, аз он ҷо таҷрибаҳои хуб меомӯзанд, фаъолияти идеологиро бо аз наздик дар амалия мебинанд, омада боз корҳои зиёд анҷом медиҳанд. дар кумитаи дин ва танзим расму оинаҳо ин мутахассисоне ки соҳаи диншиносӣ том мекунанд метавонанд таҷрибаомӯзӣ гузаранд. ихтисоси диншиносии мо ихтисоси нав аст. имсол донишҷӯёни мо курси 2 ҳастанд. яъне таҷрибаомӯзии 3 соли онҳо аз соли оянда оғоз мешавад. албатта дар ин самтон шартнома баста мешавад ва онҳо бояд ки дар ҳамин кумита рафта таҷрибаомӯзӣ гузаранд ва ин истисно нест, ин кор ҳатман амалӣ шаванда аст. ва ба ғайр аз омода кардани бакалаврҳо, яъне зинаи таҳсилоти 4 сола, бояд ёдовар шаванд ки аз рӯи ҳамин 7 ихтисосе ки дорем ва ёдовар шудем, боз бале хоҳишмандон метавонанд дар зинаи магистратура дохил шуда таҳсили худашонро идома диҳанд ва зинаи дуюми таҳсилоти олиро низ аз худ намоянд. Чун мо медонем ки баъзан нафарон хоҳиши онро доранд ки боз дар оянда ба корҳои илмии эҷодӣ машғул шаванд, дар докторантураи PhD таҳсил карда соҳиби дараҷаи илмӣ шаванд ва онҳое ки ин хоҳишро доранд пурра аз рӯи ҳамин 7 ихтисос ҳам дар зинаи бакалавриат, ҳам дар зинаи магистратура ва ҳам дар зинаи докторантураи PhD метавонем бале қабул кунем. шавии фосилавӣ аз рӯи кадом фосилавӣ албатта ҳамаи ҳамин ихтисосҳо шӯъбаи рӯзона дорад. Пеш аз ҳама танҳо 2 ихтисоси мо айни замон шӯъбаи фосилавӣ дорад. ихтисоси психолог яъне равоншиносӣ ва ихтисоси кори иҷтимоии мо шӯъбаи фосилавӣ доранд ки хоҳишмандон метавонанд ба таври ғоибона ҳам дар ҳамин ихтисосҳо дохил шуда таҳсил карда соҳиби ихтисос ва соҳиби диплом шаванд. хеле хуб аст. ман мехостам ки шумо ба таври мухтасар ба ҳамин довталабони ҳамисола чӣ муроҷиат доред, чӣ пешниҳод доред барои онҳо? ба довталабоне ки дар оянда мехоҳанд дар мақомоти ҳокимияти давлатӣ кору фаъолият кунанд, мехоҳанд дар ҷомеа фаъол бошанд, яке аз фаъолони ҷамъиятӣ бошанд, онҳое ки худашонро дар байни мардум дидан мехоҳанд, онҳое ки мехоҳанд ҷаҳонбинии васеъ дошта бошанд, ҷаҳонфаҳмишон васеъ шавад, марҳамат кунанд ба факултати фалсафа ва ихтисосҳои факултати фалсафа. чун ҳамаи ихтисосҳое ки мо дорем ихтисосҳое ҳастанд ки на танҳо бо донишҳои назариявии шарқӣ, балки бо донишҳои назариявии ғарбӣ донишҷӯёнро чӣ кор мекунанд, муҷаҳҳаз мегардонанд. яъне нафаре ки дар факултети мо таҳсил мекунаду факултети моро аз рӯи ихтисосҳои мавҷудааш хатм мекунад, бо ҷаҳонбинии хеле васеъ муҷаҳҳаз аст. ӯ метавонад ки як ҷаҳонфаҳмии наверо дар худ пайдо созад ва муносибаташ ба ҳаёт, муносибаташ ба ҷомеа, муносибаташ ба тақдири ояндаи худаш тағйир меёбад ва аз ҳама муҳим ин аст ки метавонад дар хизмати ҷомеа, дар хизмати давлат, дар хизмати умум ватани азизи худаш бошад. ташаккур. ман ҳам дар тақвияти суханҳои шумо мегӯям ки агар довталабон мехоҳанд ки дар ташаккули мафкурии миллӣ саҳм гузоранд, дар ташаккули арзишҳои миллӣ, дар ҳифзи арзишҳои милливу маънавии ҷомеаи мо, дар ҳифзи субот ва пешрафти ҷомеаи мо саҳм гузоранд, барои пешрафти сиёсат, иқтисод ва иҷтимоияти Тоҷикистон саҳм гузоранд, пас факултети фалсафаи донишгоҳи миллии Тоҷикистонро интихоб кунанд. ин буд барномаи навбатии мо. шоду мамнун бошед. انتخاب درست بارگاه علم و معرفت کفیل آینده نیکو و سعادت.